аввал ҳам корфармо ва ҳам муҳоҷир бояд дар Федератсияи Русиярам маошгирӣ ҳамин гуна мешавад бо тариқи банкҳо. Ман рақами телефон бимонам ва баъд пурратар официально бигем. Салом тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. Як информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем. Бо диққат то охирша тамошо кунед. нафарҳое ки дар шаҳри Москва қарор доред, барои шумо стоматологи тоҷик дар кор боша агар рақамҳои телефонаш мебарояд, метавонед занг зада қатиш суҳбат кунед ва бирен аз пайи табобати дандонҳои худтон бишавед. Дар соли 2027 аз 1 январ дар Федератсияи Русия чӣ тағйироту иловаҳо мешавад? Яке аз онҳош баромадагие барои шумо пешкаш мегардонем. Аз 1 январи соли 2027 Русия мехоҳад қоидаи нави қабули муҳоҷиронро ҷорӣ кунад. баъд аз ин танҳо рафта ба кор даромадан дигар намешавад. аввал ҳам корфармо ва ҳам муҳоҷир бояд дар рӯйхати Вазорати корҳои дохилӣ сабт шаванд. бе ин ба кор даромадан ғайриқонунӣ ба ҳисоб мешавад. касе ки муҳоҷиронро ба кор қабул мекунад ва касе ки ба кор шурӯъ мекунад бояд ки дар рӯйхати Вазорати корҳои дохилии Русия сабт шидагӣ бошанд. бе ин чиз кор кардан нелегал мешавад. чӣ тавр бояд ба рӯйхат дохил шуд? Корфармо 15 000 рубл пардохт мекунад ва ба Вазорати корҳои дохилии Русия ариза медиҳад. муҳоҷир бошад 1000 рубл пардохт мекунад ва худро ба қайд мегузорад. танҳо баъди ворид шудан ба рӯйхат расман кор кардан мумкин мебошад. барои онҳое ки аллакай кор мекунанд 180 рӯз муҳлат дода мешавад. яъне ки 6 моҳ муҳлат дода мешавад. корфармо ва коргар бигем ки бо тариқи пардохт кардани маблағ ариза менависанд, худшона сабти ном мекунанд. шаҳрномаи бемуҳлат дигар иҷоза дода намешавад. танҳо шаҳрномаи муҳлатнок, музди меҳнат танҳо тавассути бонк пардохт карда мешавад. барои вайронкунии патент бекор мешавад ва шаҳрнома қатъ мегардад. чихеле ки ҳозир дар ҳаминҷа корхонаҳои давлатӣ бо тариқи картаҳо маош мегиранд, дар Федератсияи Русиярам маошгирӣ ҳамин гуна мешавад бо тариқи банкҳо. касе ки ғайри и кору фаъолият мекунад, патентҳошон аннулировад мешавад ва трудовой договор низ аннулировад мешавад. ва ин қоидаҳо барои киҳо дахл надорад. барои мутахассисони баландихтисос, барои донишҷӯён, онҳое ки РВП ё вид на жительство доранд. агар шумо дар ин рӯйхат набошед, ин қоидаҳо ба шумо дахл доранд. чизе ки мо номбар кардем, шумо дар амиён набошед. агар дар шумо вуҷуд надошта бошанд, ҳамин гуфтаҳои мо ба шумо дахл доранд ва ин чиз бигем ки аз моҳи январи соли 2027 қувваи қонунии худша пайдо мекунад. яке аз навигариҳо, яке аз тағйироти иловаҳо ба қонуни муҳоҷират дар Федератсияи Русия барои соли 2027 мебошад ки аллакай баромад ва мо хостем ки пешкаши шумо бигардонем. комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволот ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунед. абдулло нависондаг. ассалому алайкум акаҷон. худованд намозу ҳаҷи шуморо қабул кунад. шукри аллоҳ мекунем ки шумо ҳастед. обрӯи мо ҳастед. ман вид на жительство дорам. тоҷикистон рафта чӣ қапас биём истам. пешакӣ раҳмати калон. зиндаву сарбаланд бошед. шуморам вақте ки вид на жительство муҳлат додагӣ ҳастанд, ҳамон муҳлате ки бояд шумо аз Россия берун набароед. агар ба охир расидагӣ набошад, аз ҳама хубаш ки набароед, беҳтару хубтар мебошад. як нафари дигар нависонда: салом ака, ҳозир чанд симӣ мебаранд ҳаҷи умра? нафарҳое ки мехоҳем бо тавассути мо, мақсад бо одамҳои мо бирен ҳаҷи умра кунед, интизор шавед. ман рақами телефон мемонам ва бо нархи арзонтарин аз тамоми гӯшаи дунё иншааллоҳ ки кори шуморо буд мекунанд ва мерен зиёрати ҳаҷ мекунед. шумо камтарак сабр кунед. мумкин пага ё рӯзи дигар ман рақами телефон бимонам ва баъд пурратар официально бигем дар тамос мешен, дар ин масъала суҳбат мекунем. касе ки рафтанӣ бошад меравад, иншааллоҳ ки пушаймон намешавад. ҳамин чизе ки мо мақсад пешниҳод мекунем, ягон камбудии худо хоҳад намешавад. ба сари баланд мерен ва ба сари баланд ба хоси худованд мебиёем. насиба нависонда: салом акаҷон, рост аст запрет авф шуд? не, запретҳо
афшидагӣ нестам. Як нафар нависонда: салом Сормон бачаҷон, ман тӯли 6 сол мешавад бе паспортам. Метавонам возвращение на родина гирифта равам? Биям, пешакӣ раҳмат. Ответашро интизорам. Возвращение на родину вақте ки шумо мегирен, мебиен аллакай запрет мешен, яъне ки обратно рафтан наметавонед. Сабр нависондаи: салому алейкум ака, ман 1 сол шид документ надорам. Мо дар реестр ҳастам. Аз Россия биро маро депорт мекунанд? Бале, шуморо депортатсия мекунанд. Али Маҳмад нависондаи: ассалому алейкум, патенти ман рӯзи гирифтан отказ карданд, надодам. Гуфтан уведомление накарда будаи соли гузашта. Ман гуфтам карда будам, бо почта равон карда будам. Гуфтан ки ёфта биёред, маслиҳат мекунем. Агар ки шумо факт далел қатъӣ доказат карда бутонед ки уведомление рӯӣ кардагиед, бигем ки патенти шуморо мумкин аст аз аннулирование бигиранд. Агар ки натонед патент аннулировать кишид, 1 сол дигар патент гирифта наметонед шумо. Шарипов нависондаи: ассалому алейкум Сормон бародар, ҳамин запрет депорт чӣ хел фаҳмем? Шумо метавонед фаҳмида? Пешакӣ раҳмат. Не, ман шахсан худам наметавонам ин чиза фаҳмида. Ойшабон нависондаи: салому алейкум акаҷон, ба Москва омадам, документ накардам. аз сабабе ки кор намекунам ва ҳомила ҳастам. Барои ҳамин мабодо ягон проблема мешавад? Ҳар сол патент мекардам, имсол накардам. Илтимос ҷавобашро тинед. Агар мигратсиони картаи работа қатъӣ даромада бошед, фарқ надорад. Шумо кор мекунед ки намекунед, бояд патент бигиред. Мақсад ҳатмияе. Як нафари дигар нависондаи: салом бародар Сормон, гости чанд моҳ иҷоза дода мешавад дар Россия? Ҳазор раҳмат ака. Мигратсиони картаи гости то 3 моҳ муҳлат дорад. Як нафари дигар нависондаи ки: акай Сормон, мегӯянд патента ба программа мегиранд. Сервис шида ростае? Ба ин осона ё живой очерад? Дар ин масъала ҳозир ҳеҷ чиз гуфта наметавонем ки мақсад чиро осонаи мардум амун ба мисли пештара рафта гирифтеса, чӣ хеле ки мегирифтам. Азиз Бобохонов нависондаи: салому алейкум брат, сози хубӣ, саломатиё хуба акай Сормон? Патент аннулировать шава, депорт мекунанд? Патент аннулировать шава, депорт кардан номумкин ҳастай, лекин дар он ҷо истодани шумо дигар маъне надорад. Бе патент ки кор кардаем баъд, бале, дар ин ҳолат метавонанд депорт бикунанд. Як нафари дигар нависондаи: салом акай Сормон, ман яка писарам, ба хизмат даъват мешавам ё ин ки не? Нафарҳое ки як писар ҳастен, аз даъват ба хизмат озод ҳастен. Зиндаву сарбаланд бошед. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.